ягон милисаро нағз намебинам, ягон хел либоси низомиро ҳам нағз намебинам. Чунки душевным человеком. милисаи тоҷик бояд чӣ хеле бошад? дар муомила, дар рафтор, гуфтор, кирдор. یعنی شکل مهربانه گفتی که پایم چخلی که مردم که هسته کو اول سلام علیک چه معرفی کنه ما فلانی نام فامیل شگیره حجت پیشنهاد کنه معامله خوب کنن و یا که جوانای و یاد گیرن معامله را бояд ҳамон хел милисае бошад ки мардум ҳамонро муҳофизи хишум доранд, на ин ки як нафаре ки бояд вақти милисаро бинанд бигрезанд. Вежливым и правдивым, душевным человеком. камтар бақувваттар зубалатар боша бо хубтар аст. ҳозир ҳамин рафторе ки имрӯз доранд шумо мебинед, хурсанд мешавед ё рӯҳо афтода мешавад? خیلی نغزن سوزن که نظری دیدگی مو хубшам бисёр ай ҳай дар байни ино яктанимта ҳаст одамои ана чӣ бигӯм одамои тоза набудагирам ҳаст, не ки аксарияти одамои хуб ин дар ҷамъият лозима бе ин намешавад. мужик бисёр номардшон бисёр бисёр номардш бисёр ягон милисаро нағз намебинам, ягон хел либоси низомиро ҳам нағз намебинам. Чунки муоширати хуб ки надоранд аз ҳамин ҷост. милисаҳо дар претензия нестая хали хай ҳастая ки одами хубшам астая одами гандашам аст. милиса бояд як одами интеллигентне бошад ки ӯро аз дигар одамо шинохта шавад. мақсад ки аз сару форма дида то мафкураи вай баланд буданаш. дуюмин ин ки хай камтар дар ами рафтуои ҷавонон камтар назорат кунад, сами худша гузаронад. ва милисаи тоҷик имрӯз ҳамин гунае ки гуфтед ҳаст? не ба фикрам.